Ассалому алайкум ба мардуми мошинхар. Ҳама каса бардури азиз созен тинҷена ки видеоро тамошо кардӣ, пулам надошта бошӣ, мефорад мошин бихарӣ. имрӯз бардури азиз 29 июли соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 121 сомонӣ. Дар имрӯза видео бардури азиз гӯш кинед ки чӣ хеле мошинҳоро гап мезанем. Мошинҳои гарини арзонане ки Chevrolet Cruze аст дар Россия, Nissan Maxima, Daewoo Matiz, Toyota Corolla, Hyundai Avante, Opel Astra G, BMW C ва бардури азиз як Daewoo Nexi дига бо нархи семичка. Фақат бардури азиз видеои имрӯзаро ёнбош кунед то охири видеоро тамошо кунед. Боварӣ дорам ки ягон мошини арзон ай ҳами канал мехарен, ай ҳами видео мехарен. Барои пешравии мо фақат бардури азиз чӣ ко бояд кард? Ами як дона лайки бепала бичқен ва касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен ки ки ман видеои нав кардам телефони шумода мерава. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардури азиз дар ютуб машинико пайдо шудагие ки мисол занг мезана шуморо мега ки ман мошинта мехарам ё хоната мехарам, ман дар 2000 рубл партом мамиём аму суми партагита ай пеш расчёт мекунам. Ягон кас да ягон сомонӣ ягон рубл напартоен. Вақте ки шумо сума мепартоен сразу шуморо заблокирует мекуна. Ва дӯстони азиз агар шумо да код меояд ягон кас да ягон код натиен. Вақте ки шумо кода метиен дарни приложени шумо медроя чанд сме ки дорен чанд рубле дорен ҳамаша медизда. Эҳтиёт чен. бардури азиз якум эълони имрӯзаро гап мезанем. Chevrolet Cruze соли баромадаш 2014, сӯзишвориш бензин, моториш 1.6 литра, коробкаш механика. Балонош 80%, хадавоиш соза, ҳуҷҷатошам мега 100%. дӯстони азиз, ана мошин қарор дорад дар Россия, Московский област, город Подольск да будай. Ана дӯстони азиз нархиш мега ки 600 000 рубл бугӯ. 600 000 рубл. Агар дар Тоҷикистон ягон харидор боша, мисол ба Тоҷикистон мебарамша мега. бардури азиз чӣ хеле ки гуфтам нархи мошин 600 000 рубл ба суми сомонӣ 74 000 сомонӣ мешидай. ана мошин ози қарор дорад дар город Подольск, яъне ки Россия дай мошин. ана соҳиби мошин гуфтагия ки агар дар Тоҷикистон ягон харидор боша, ба Тоҷикистон мошина мебарам. номерои телефони ака ҳастай занг бизанед, маълумоти бештара бигирем. дӯстони азиз, мошине ки дидесен Nissan Maxima беҳад мошинои хубанд. дӯстони азиз, мақсад ана мошинои комфортанд, мисол фасони зуран хеле мягкӣ мерава. Nissan Maxima солаш 2004, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, моториш се, коробкаш механика. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин нахаду, мисол касе бигира мегира ҳай мекуна, мега ягон камбудӣ надора. харидор мисол боша биёен ай пеш мисол савдо мекунем, савдо дар пеши мошин. бардури азиз, мошин қарор доштаи дар шаҳри Душанбе, нархи мошина 29 000 сомонӣ мега. харидор боша мисол бо арзон мекардай. номерои телефони ака ҳастай занг бизанед, маслиҳат кунед харидоро. бардури азизам, бо як мошинчаи арзони беҳтарини камразход. бардури азиз, Daewoo Matiz соли баромадаш 2006, сӯзишвориш бензин, абъём моториш 1.1 литра, коробкаш автомат. соҳиби мошин гуфтагия ки Матизай солаш 2006, состояниш хуб, документош то моҳи сентябр мисол ҳуҷҷат доштай, коробкаш автомат, бо муомилат доштай, яъне ки бо савдо мешидай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 35 000 сомонӣ. харидори аниқ бардури азиз, числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша занг бизанед, бо як камтар арзон мекардай. бардури азиз, тамошо кардаеса бошед, лайкҳоро бичқен ва касеро мефурад ки видеои ман ҳамуда бирава, подписатсия кунед бардури азиз, ки ман видеои нав кардам шумода мерава. дӯстони азиз, Toyota Corolla солаш 2009, сӯзишвориш бензин, моториш 1.6, коробкаш автомат. дӯстони азиз, соҳиби мошин бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки мошин дар ноҳияи Хуросон қарор дорад. нархи мошин бардури азиз 75 000 сомонӣ мега. касе харидор бошед дӯстони азиз, масъалаи сумашқатӣ бо арзон мекардай. чанд қад танировка дора гуфтагӣ нест дӯстони азиз. барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран дидесен занг мезанен, маълумоти пурра аз соҳиби мошин мегирен.
бардруи азиз хундай аванте будай мошини фасон соли баромадаш 2009 сӯзишвориш бензин мотораш 1.6 коробкаш автомат. сои мошин гуфтагие ки ана срочна мошини фурӯшӣ ягон дард надора бо савдо мешавад срочни сумон дар корай фақат харидорои конкретни занг бизанем гуфтаги яъне ки харидорои аниқ фақат занг бизанем ана бо мисол мумкин ягон чи дига арзон кина мошин қарор дорад дар шаҳри турсунзода яъне ки пешина номаш регар дар шаҳри турсунзода қарор дошта нархи мошина 67000 сомонӣ мега 67000 сомонӣ. дӯстони азиз номрои телефони яка ҳастед касе харидори аниқ бошен занг бизанен. бардори азиз чӣ мошине ки мисол нарша фаҳмидание ё мисол чӣ мошине ки харидание комментария бинависед мо дар видеои оянда насиб иншоалло монтаж карда барои шуморо гап мезанем. бардори азиз Opel Astra G ана соли баромадаш 1999 сол сӯзишвориш бензин газ кор мекунад мотораш 1.6 литра коробкаш механика. сои мошин гуфтагие ки ана то охири сола ҳуҷҷат доштай ҳамаш созай фақат бардори азиз як краска мега тамом краска мекунӣ фақат мошина дӯстони азиз дигаш соз будай ана бо мисол камтар савдо мешава мега мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе нархи мошин 40000 сомонӣ чӣ хеле ки гуфтам мошин краска талаб будай дӯстони азиз 40000 сомон ана касе харидор бошен числаи видеоро нигоҳ кунед барвақттар боша занг бизанед. ин мошина бардори азиз савдоша дар пеши мошин мекарда дар ин пеши капот мега. бардори азиз Daewoo Nexi солаш 1997 сӯзишвориш бензин газ кор мекунад мотораш 1.6 литр коробкаш механика. сои мошин гуфтагие ки мошин қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров утилизатсия дора мошин нахка дуай мегири бардори азиз фақат ҳай мекунӣ ва бардори азиз савдо дар назди мошин гуфтагие савдо дар назди капот мерем бардори азиз ай пеш савдо мекунем масъалаи нархшда бардори азиз нархаш 12000 сомонӣ будай савдо дар назди мошин. номрои телефони яка ҳастед барои маълумоти бештар занг бизанед. бисёри бардоро моро ай ғарибӣ тамошо мекунанд гуфта буданд ки ягон BMW арзона гумон бардори азиз ина гӯш кунед нана BMW 3 сери S будай соли баромадаш 2003 сӯзишвориш бензин мотораш 1.8 коробкаш автомат мотораш 1.8 коробкаш автомат дӯстони азиз сои мошин гуфтагие ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад кондитсионераш ях 10 моҳи дига ҳуҷҷати солона доштед дӯстони азиз ана арзон мешава ва алиш намешидай дӯстони азиз алиш вабше намешидай мошин қарор дорад дар шаҳри ҳисор нархи мошин 50000 сомонӣ 50000 сомонӣ нархш будай арзон мешава алиш намешидай барои маълумоти бештар дар рақамҳои рӯи экран занг бизанед. хайнам хеле бачаё чаи бад навори мошинҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки мошинҳои арзон монроӣ кардан ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтем фикр мекунем ки хай нархҳои соз буд хай бардори азиз чӣ мошине ки намондум комментария ҳамин видеода бинависен ё мисол мошинтонам дар кор набоша просто бинависен ки беҳтарин видео ака гапат надорум бинависен дар комментария ман мебинам комментарияи шуморо бо хеле хирсан мешам бо мисол мошинҳои арзон барои шуморо кофта меовум. дӯстони азиз касеро мефурад ки мисол ана видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам ана поиски ютубда савдо теҷе бизанен хонаҳои фурӯширо тамошо кунен ва ин канал сохта шудаги фақат барои мошинҳои арзон касеро гуфтам ки бардори азиз хонаҳои фурӯшӣ дар корай дар поиски ютуб савдо теҷе бизанен хонаҳои фурӯшӣ мебирояд шумо медироен тамошо мекунед хонаҳои арзонай ва бардори азиз як бародар ана канали хича мисол дар ҳамин видео мондагиам канали хича гап мезана касе дар мисол анами канали ҳамин ака интересния бидироен подписатсияш кунед хаяка. салому алайкум бародаро апа хоҳарам ками мазури телефони бақват гирифтаги бародаро бародарои ғариб агар шумо бихаред дар саф кайшотимо лабоҷо бародаро бепула ютуб да бародаро телефон чиз ютуб да бародаро канал дорум телефон тиҷе дар ютуб бизанем бародаро канал дорум подписатсия кунед лайкора бизанем бародаро ай пеш бирем бародаро алиши болуистум ай пеш гап мезанем кадоме ки бародаро мехарен лабоҷо дар сафка бесплатно бародарое ки кадоме мақсад тикток дорен ютуб надорен
YouTube да телефон тиҷе биза YouTube да бародаро канал дорум. Да YouTube телефон тиҷе. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.